дӯстони азиз, боз дар мағозаи мастерок ҳастем. Барои шумо боз наворкунӣ мебело омадам. Битавай техника мебел ҳамаша шумо ба ҳазар мепартом. Ай нархҳои скидка шумо бохабар бошед, то 20% мебело да скидкаи ҳозир иҷода чӣ нархе мебинед, боз скидка мешава. Баъд мебелошон Туркияи духтаро, мебелои качественияй. Ин ҳамин намуда дидестен королевский и 18200 сомон. баъд ина подставка 6000 сомон. Навор аз мағозаи мастерок барои шумо пешкаш шудеста. Ина ин намуд мебел мешава ё хали мебелои оригиналияи духтаро ба қувватоай нархош фарқ дора. Баъд ини хали кресла стуло ҳастай 9354 сомон барои гостини. Бахе столикои 1000 сомона ҳастай, 5000 сомона ҳастай. боай пеш мебиён духтаро иҷа вибро бисёре худо маҳқул мекунем, бо нархош муомила дора, барои ки то 8 март ина дар ҳамаи ҷо то 20% скидка навистагиай. Ина диван креслаи бо вай сифати беҳтарини туркӣ 18700. баъд ина ин намудо ҳастай. ини хе столикош қатӣ сета столик тари стулча дора, стол дора 2620 сомон. журнални столик комплект. ини хел диван кресла бо қатиш дора и беҳад хушрӯай. баъд ини хел намудо ҳастай дивано и бо сери цветаш и бежви диван. ози нархоша мегум и 7500 сомонай. бо скидка дора. ана хел столи калон ҳастай. намихел стулош қатӣ комплект. стуло 5500 сомон королевский. баъд набори багема дар магазин нишон додам, набор дора. инаи 12000 сомон. чизошай духтаро столош 12000 сомон, 5500 сомон стулошай бо скидка дора. ина духтаро багемаоша бинед. ина дастол чӣ хе фасонай. хай ина ай пеш дигарай беҳад хушрӯ. ина багати мегира столдам. ами пасудаи фасон худаш баъд хушрӯ мегира. багема 3200 сомонай бо пилу скидка дора. ина ами стол. ина пасудаш духтаро 5179. инами пасуда якта стол ё дастархонда пур мешава сафедое ки моделои навшай. инаи диван креслоҳо. инами кресла 9000 сомон. столикаш 730 сомон. хеле бо столикчои майда доштай 2620 сомон. и калоншай майдош бо арзонай. не майдачош арзонай. ини хеле кресла дора. баъд иҷода пастелни бильё ҳастай духтаро, палатенца ҳастай. ҳамаш да скидка ҳай. биёен ай пеш бо харидорӣ кунен. мебело дар и ҷаҳози кам монда бисёрша харидорӣ кардиам. боз мебелошон и ҷаҳози ма дар Зарафшон қарор дорам. боз мебелое ки ҳастай бисёр вибри калон дар мастероки нав кушодагиянд тарафи Сомонида. адресада видеои пешина нишон додам. уҷа равен вообще вибруҷа бо бисёрай иҷода ҳози бисёрша харидорӣ кардиам. анехе королевский столо 6200 сомон, 24000 сомон. ина мебелни комплект мебели нами уголок беҳад хушрӯа. ё сифат доранд духтаро, чанд сифат мешава. и сифати нағзе ки материалша ҳамичӣ намешава. чизе мегирен нағз мегирен, чанд сол хизмат мекуна. баъд духтаро иҷода ҳастай ини халива ё вишилкаҳо ҳастай 220 сомон, 350 сомона бо скидка мешава. барои ки без скидка иҷа мондагия хутон мебинед вай мекунен, мегирен харидорӣ ки карден скидка мекунам. иҷода бо мебело ҳастай духтаро. мебели беҳад хушрӯнаи сирхша бинен. и кожаный нест, ини обычный материал дора. и моишияи материалош, ина материалош моишияи хушрӯай 7500 сомон. духтаро ширкати атомӣ бениҳоят ширкати
машҳуртарин дар ҷаҳонай, номери якам гӯе меарза, барое ки маҳсулотош дар ҷои аввал меиста, ҳамаш табиияй, ҳамаш маҳсулотош беҳтаринай ва занҳои мо дар ин ҷо аллакай кор кардестиян, маоши худшона гирифтестиян. беҳтарин наставникам рола бозӣ мекунад дар кор. вақте ки наставник ғамхори шумо бошад, ҳамроҳи шуморо ёд яд, ҳамаи корҳо фаҳмона, омӯзонад, шуморо қатори худаш бара, ирам як пешравияй. духтаро барои ҳамун ман раъноро барои шумо тавсия медиҳам ки беҳтарин наставника шуморо ёрдам мекунад, ҳамроҳи худаш пеш мебара. осонии кор дар чие ки танҳо шумо ду одам мебиёрен, структураи худтона месозен. вақте структура сохтен, шумо маош мегирен, ҳар моҳа аз 100,000 рубл боло ай маоштон. шумо кӯшиш кунен маош зиёдтар мешава. беҳад кори осонай, кори нағзай. шумо метонен ки зиндагитона дигаргун кунен, маоши ҳар моҳаи худтона дошта бошен. пас номерода муроҷиат кунен, кора пеш барен. баъд иҷода бу ҳастай барои корхона, барои хеле кожани хоҳем, барои корхонаҳо хушрӯай ҳастай, хай любители кожани нежни хеле офисда мегиранд 6900 сомон. ду намудаш ҳастай, ҳам хел нақшиш дигарай, да иҷаи дигарай, ай сидениш дигарай. бо ҳастай инаи 6800 5000 сомонашам ҳастай, плюс бо скидка дорад. духтаро столикоини халио ҳастай, ина барои офис, барои ягон корхонада. абоё ҳастай, абоёдам скидка шудагиай. рулонои абоёша бинен, ем мраморни ҳози модада, ина намуд, ина мраморни ёда ҳамаш да, ина 220 сомон я рулонош, бо скидка дора. ина намудааст. ё ҳозирай нами мраморои нав, ина хеле глои бисёр дора. баъд духтаро ина намудош ҳастай 290 сомон, иёш 145 сомон, боз минуси 20% скидка дора. ина хел мраморош ҳастай 140 сомон, 145 сомон, 50 сомонашам ҳастай, абои 50 сомона. баъд ини хел даро ҳастай духтаро, дарои даромадгоҳ да диққабаташай 4360 сомон, минуси 20% тахфиф рафтистай. дер накунен, барое ки то 8 март ҳамаи чиз скидка шудагиай. ина ин намудараш, и даро ҳама белорусский, российский дарошон ба қувват. ина мешкомнатниёи дутабақа, двухсторонний, ё ба қувватан, бесшумниян 4360 сомон. бо ини намудастай, намуду иҷа бисёрай духтаро, вибурда беҳад бисёрай. ина яктагоҳош 2950 сомон. боз инаи хел яктагаҳо ҳастай, аднатониш ҳастай. инаи намуду хел расветкаҳош видош чанд намуд мешавад. духтаро кадоме ки видеоро тамошо кардестай, бо чизе ки ҳами занҳо мехоҳанд ки арзон кунанд, барои занҳо чӣ ки мехоҳанд, нависен дар комментария. мо хулоса мебурорем, магазин барои шумо скидка мекунад, барое ки хоҳиш кардам ки хел мнения шуморо мо фаҳмем, ки шумо чизе ки бихоҳен барои подписчикои ма арзон мекунад, омада аз номи канали ма гап занен, ҳатман скидка доранд. ина намуду 6000 сомон, 5990 сомонай и скидка мешава. бо и вообще духтаро моделиш вайш дигар, дизайниш дигар. ё Белоруссия, Россия ҳам хелай производстваш даро най намуду ҳастай. хай биёен ай пеш духтаро бинен, харидорӣ кунен. ина намучам беҳад хушрӯ 3990 сомон. баъд ини хали межкомнатни двери ҳастай, ё дарои барои хона аднатоне ҳастай. ини хел ози ман нишон метиҳам. ина намуду ҳастай 825 сомон, бо скидка доранд ҳамашда 795 сомон. баъд хай хитон бо мебинеда чӣ намудушда ки маҳқулто мешава, харидорӣ мекунед, ё ба қувватан. ина намудоша се духтаро бинед, светош фарқ дора. 825 сомон якта дар. ина и даро хай
чие аднатони бе шиша бе ҳичи ина и 1329 сомон идаро баъд ини намудош ҳастай идаро и хеле ҳастай коричневиш ҳастай тёмный коричневый иё камта шиша дорам бо ини дизайнош бисёрай аднатониёша бинен беҳад хушрӯвай инаи дизайнош ҳастай инаи намуди дизайнои нав ки ҳозир дидесениними орехови цветай 1085 сомон боз скидка қатӣ арзонтар харидорӣ мекунен хушрӯ инаи намудчам бе шиша хоҳен ин халиё виброда ҳастай вибрики бе шиша боша а вибрики ба шиша ҳастай ин аднатони сафсафедшам ҳастай любой намуд ҳастай ҷада вибр беҳад калонай кадоме ки мехоҳен биёен то 8 харидорӣ кунен ремонка диста бошен на сафедшам ҳастай дахтаро 1095 сомон 1329 сомон ана идар расветкое ки ҳаст ҳамаша барои шумо майна ҳозира замонош навор кардам аҷоибот хушрӯ ҳатто картинкарам доранд 210 сомон картинкаҳо чанд намуд дора хел у тарафода ҳастай ҳама расветкаҳош ина духтаро қолинам дора медонем ки ман нишон дода будам қолиноша беҳад қолиношам нағзай нарх дастрасай бо ба скидка рафтестай ҳозир чӣ нархе ки мисол мебинен нархи қолино боз скидка доранд тахфифи баҳорӣ инами қолине ки дидестед аднатонияй инами қолин 2349 сомон нами қолин боз тахфиф дора беҳад қолини нағзай хайтекай қолинои туркӣ ишам қолин туркияй 3200 сомон и нақшаш ана хел дарошкаҳо ҳастай қолине ки ман харидорӣ кардам инами намудай тагш кожа қолине ки пурсиден тагш кожа ина боз қолинои эронирам ҳастай ина гулмайда қолинои гулмайда 6300 сомонай қолини эронӣ вибр бисёрай дарошкарам ҳастай метр қати дарошка мефурӯшанд чанд метре ки бихоҳед 550 сомон 300 сомон 400 сомон метршай хоҳен гулдор хоҳен аднатоне вибр бисёрай ина ози пака скидка ҳастай дахтаро биёен харидорӣ кунед омада аз номи канали ма гап занед ҳатман скидка мешавад ина дахтаро люстродам скидка ҳастай то 20% скидкашон ина люстрае ки интересни мехоҳен барои кухня инаҳа ман шумода рекомендоват мекунам люстраи мада монанда ина мудчай айма ина кругляйку дахтаро сета айма намихела ина иш бо необычный люстро скидка доранд дахтаро то 20% скидка доранд беҳад хушрӯ люстрои барои зал барои кухня спальни нежни люстро доранд ира бинед як апаҷон люстрара вай кунен гуфта бояд нарх намоша ина иҷа скидка қати меёвен ҳамаи чӣ дора бовар кунен ина чизошуна бинед вибр беҳад калона қолин ҳамаи чӣ мебел доранд ина мебелошон ҳамаи чизо ҳастай дахтаро нархо скидка қатия биёен скидка то мекунам пеши касада меравен то 20% скидка дора ёзи грандиозни барои иди модарон шудагай скидка ина люстрара бинед чӣ хел хушрӯа аҷоибот необычный стило дай хали стилои вай нестай спальни дай хел нежный спальни да мегири кухня дам али кашолак ҳар хела чӣ дор намегирен зал да барои зал хушрӯа нархоша дахтаро ҳар хелай примерно
600 сомона сар мешава, 1500 сомона ҳастай, 1700 сомона ҳастай. Бо плюс скидка дора гуфтум ку.